салом ва вақтатон бахайр бинандагони азиз. Таври огоҳем 31 март дар шаҳри бостонии Хуҷанд дар доираи таҷлил аз тантанаҳои Наврӯзи байналмилалӣ мулоқоти сеҷонибаи сарони кишварҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. Таври ҳамагон огоҳем, дар ин мулоқот ҳамчунин эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ миёни сарони кишварҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон, пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва муҳтарам Садир Жафаров ба имзо расид. нақши ин эъломияи муҳим дар рушди иқтисодиёт ва дурнамои савдои минтақа то куҷо муҳим, созгор ва асосӣ мебошад? мо дар ин барнома суҳбате хоҳем дошт бо Абдукарим Қурбонзода, номзади илмҳои иқтисодӣ, муовини ректори Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон. шуморо ба студия хайрмақдам мегӯем. саломат бошед. хуб, шумо ҳамчун иқтисодшинос ин ҳамгироиро аз нигоҳи иқтисодӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед? аввалан мехостам як нуқтаи муҳимро қайд намоям, ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз овони фаъолияти худ ҳамчун сарвари Тоҷикистон ҳамавақт сиёсати сулҳпарварона, сиёсати ҳамгироӣ, сиёсати инсондӯстиро ба роҳ монда ва оташи ҷанги шаҳрвандиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон хомӯш намуданд ва мамлакатро аз ҷиҳати иқтисодӣ мукаммал намуданд. Ва имрӯз мо мебинем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба чӣ нишондиҳандаҳои хуби иқтисодӣ расидааст. Ва бо кӯшишу саъю яъне ки он талошҳое ки пешвои муаззами миллат имрӯз дар арсаи байналмилалӣ намуда истоданд бобати ҳамгироии мамлакатҳои ҳамсояву дӯст, ин низ дидем, ки имрӯз як бори худро ба бар овард. Ин ҳам аз бузургии пешвои муаззами миллат аст, ки имрӯз се давлат ба ҳам омаданд ва он муноқишаву он масъалаҳое ки дар як муддати муайян мавҷуд буд, дар як муддати кӯтоҳ аз байн рафт, ки ин ҳам як дипломатияи олӣ аст аз ҷониби сарвари муаззами миллати тоҷик. ва дар ҳақиқат то агар сиёсат қавӣ набошад, то агар дипломатия хуб набошад, иқтисод низ пеш намеравад. Ва имрӯз мо дар ҳамин рафти ин вохӯрӣ ва имзо намудани санади муҳиме ки байни се давлат эътимод ҳамчун эъломияи дӯстии абадии хуҷандӣ ки шинохта мешавад ва мо боварӣ комил дорем, ки ин як санади таърихӣ аст ва санади муҳимтарин аст ва дар давоми солҳои сол, дар давоми ман фикр мекунам асрҳо низ бобати ин санад яъне ки гуфта мешавад, чун ин санад бо ҳам овард се давлате ки баъд аз барҳам хӯрдани иттиҳоди шӯравӣ робитаҳои хеле ҳам пароканда доштанд ва иқтисоди давлатҳо ки дар давраи овони шӯравӣ бо ҳам хеле ҳам пайвастагӣ дошт, дар як муддати кӯтоҳ канда шуд. ва бинед, ки имрӯз чӣ қадар талошҳо аз ҷониби сарони се мамлакат бобати ривоҷ додани ҳамкории иқтисодӣ, бобати ривоҷ додани савдои байни ҳамдигарӣ чӣ қадар тасмимҳо гирифта шуд. Ва ман фикр мекунам ин оғози кор аст ва дар оянда низ хеле ҳам тасмимҳои зиёд гирифта мешавад бобати ба як сатҳи баланд бардоштани муносибатҳои иқтисодӣ байни ҳамдигарии се мамлакати дӯсту бародар. хуб, ташаккури зиёд. хуб, дар маҳфили коршиносони гуногун аз эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ таърифҳо гуногун аст. хуб, бештари онҳо бар он ақидаанд, ки як марҳилаи нав аст дар раванди таърихи ҳамкориҳои минтақавӣ. хуб, ба андешаи шумо оё ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратии минтақавӣ барои расидан ба марҳилаи нави иртибот дар тамоми арсаи ҳам иқтисоду ҳам тиҷорату ва ҳам молиёт ба як интегратсия ё як ҳамгироии қавӣ эҳтиёҷманд ҳаст, ниёз дорад? чӣ хеле ки мо шоҳиди ҳол будем дар манамун давраҳои мумкин як 5-6 сол пеш бо мамлакатҳое ки мо имрӯз паймони дӯстии абадӣ бастем, қариб ки муносибатҳои иқтисодӣ коста шуда буд, ба як сатҳи пасттарин расида буд ва бо мамлакати Қирғизистон тамоми сарҳадҳо баста буданд ва ягон хел рафту омад набуд ва манамун масъалаҳои нақлиётӣ
که برای بارکشانی و دیگر از قریب که از بین برده شده بودند. این هم در اساس من همون گفتم که آن مسئله هایی که وابسته بود به تقسیم نمودن حدود و مربوط بود و امروز بینید که این مسئله حل خود را یافتند و تمام همین سرحد تاجیکستان و قرقیزستان و تاجیکستان و ازبکستان شناختی بین دولتی یافت و امروز از آن همون گویم که پروسیدورهای دولتی نیز گذشت و امروز مسئله حقوقی تقسیمات حدود حل خود را یافت که این باعث می شود به همگرایی اقتصادی دولت ها و ما میبینیم که من همین اصلا اگر با همسایگان شما مناسبت خوب داشته باشید اقتصادیت شما خیلی خوب ترقی می‌یابد و آن بنبست کمیونیکاسیونی آن مثلا مسئله هایی که مربوط است به بارکشانی دیگر مشکلی به خود خواست داشت و ببینید که همون راهی که از جانب ناحیه لخش به حدود قرقیزستان یعنی که راه بین المللی پیوست می‌نمود بسته شده بود. حالا اینکه یک راه خوب است، راه تعمیر شده و خیلی هم راه بهترین است برای حمل و نقل و با غیر از این راه میتواند مسافه بین تاجیکستان و خیتای رو قریب 200 کیلومتر کم کند. امروز با راه خلما قراقرم مثال حمل و نقل بارها اساساً با چنین با همین راه به عمل آورده می شود و ببینید که اگر ما این راه را شده کردیم و اگر با استفاده تیم چقدر 200 کیلومتر یعنی که همون نقلیات خراجات نقلیات کم می شود و غیر از این ما بسیارتر من همین دادوگیری با خود مملکت قرقیزستان پیش از مناقشه ها داشتیم و چقدر در منطقه های نزد سرحدی فعالیت سودا خوب برای مانده شده بود و مردم با جای کار تامین بودند، بازارهای بین دولتی موجود بود و اینها احیا می شوند و بسیار این مسئله گردشگری یعنی که سیاحی ترقی خود را می یابد و ما می بینیم در یک مدت کوتاه الکی اتومبیل های با تمغه قرقیزستان تا ازبکستان در حدود تاجیکستان الکی پیدا شدن. این هم یک فولی نیک است و ما نیز مردم ما نیز می توانند آنجا رفت و آمد کنند. خیش و تباری است دیگر و من فکر کامل کردم می توانم که مثلا من همون بعضی مسائل هست که جهت اقتصادیش در نظر دارم در همگیری بین دولت ها می تواند ترقی یابد. یگان مثلا قسمتی محصولات از قرقیزستان، از ازبکستان، از تاجیکستان یعنی که یگان استحصال محصولات علاوه باشد یا که کار کرد باشد یا که خودی من همین صنعت ماشین سازی که در مملکت ازبکستان چقدر پیشرفته است اون محصولاتی که مثال در تاجیکستان است ممکن که در اینجا کار کرد شد برای آن استفاده شد غیر اون کذا یعنی که منطقه کلان است، منطقه است که یعنی که زیاد ذخیره های علاوه طبیعی و اقتصادی استفاده نشده دارد و در اساس مبلغ گذاری همدیگری و همگرایی بین مملکت ها می توانیم که ما صنعت استخراج معدن های کوهی رو در تاجیکستان ترقی دهیم و کارکرد محصولات تا درجه آخران که در مملکت های ازبکستان خیلی پیشرفته است در اینجا استفاده بریم یعنی که تجربه همدیگر رو استفاده برده هم استحصالات داخلی هم مناسبت های رابطه های سودا و غیره رو می توان ترقی داد. خب اینجا من بسیار می‌خواستم شما از دو نقطه مهم یادآوری شوید. در ملاقات سه جانبه هم در برآمد سروران کشورها اشاره شد از خطسیر منطقوی بین سه دولت، خطسیر سیاحی و از کس هزار نگفتیم در اینجا. در حقیقت یکی از گفتم همگرایی که می تواند بین مملکت‌های آسیای مرکزی در سطح اقتصادی یک ذخیره خوب داشته باشد این الکتروانرژتیک است و انرژتیک سبز نیز گفتن ممکن است که امروز در تمام دنیا تلقین می‌دهند که زیادتر با اقتصاد سبز گذاریم چون خطری مثال گفتم اقلیم عوض شدن اقلیم و غیره پیش اومده است و در حقیقت اون لایحه کاس هزار که بین مملکت تاجیکستان و قرقیزستان، پاکستان، افغانستان انتقال برق را پیش بینی می نماید این یک تاریخ خیلی هم بزرگ است که امروز الکی یکی از همون گفتم بندی آن گشوده شد بین خوجند و یکی از شهرهای مملکت قرقیزستان
ва дар баробари ба истифода додани геси қамбарота ки дар хиристон аст ва геси роғун мо метавонем иқтидорҳои зиёди энергетикии худро ба мамлакатҳои хориҷ содир намоем то ҳиндустон яъне ки шавқманди хариди барқ ҳастанд ва бинед ки ҳамин тарҳ дар як муддати муайян тақвият намеёфт ва қариб ки аз байн рафтанӣ буд ва баъди ҳамгироӣ ин масъала хело ҳам як ҳалли худро ёфт ва инҷо боз ҷумҳурии ӯзбекистонро низ аз назари берун кардан лозим нест барои ин ки дар давруни иттиҳоди шӯравӣ ҳалқаи ягонаи яъне ки истифодаи барқ мавҷуд буд ва ҳамаи мамлакатҳои осиёи марказиро бо ҳам пайванд менамуд ва як муддати кӯтоҳ ин яъне ки барҳам хӯрд ва имрӯз яъне ки эҳёи ин ҳалқа метавонад барои низоми барқ таъминкунии мамлакатҳо хело ҳам ёрии амалии худро расонад чун дар мамлакати ҳамҷавори мо ӯзбекистон захираҳои зиёде мавҷуд ҳастанд ки дар давраи зимистон метавонанд иқтидори энергетикиашонро зиёдтар истифода баранд ва дар давраи тобистон метавонанд тобистон аз захираҳои ҷумҳурии тоҷикистон истифода баранд ва бобати яъне ки расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ки ман бовари комил дорам ки дар мамлакатҳои ҳамҷавори мо ӯзбекистону қирғизистон низ ин масъала мавҷуд аст ва он ҷо низ пурра аҳолӣ бо барқ таъмин наметавонанд шуданд барое ки дар мамлакати ӯзбекистон низ як бора аҳолӣ тақвият ёфт ва дар ҳамон даҳгонаи мамлакатҳои тез зиёдшавандаи аҳолӣ тоҷикистон ва ӯзбекистон ворид ҳастанд зиёда аз 2% ҳар сол яъне ки теъдоди аҳолии мамлакат зиёд мегардад аз мо аз ӯзбекистон ва ин ҷо худи ҳамон истифодаи барқ низ тақвият меёбад ва аз яъне ки талабот ба барқ зиёд мешавад ва ҳангоми ҳамгироӣ ҳангоми ҳамбастагӣ ҳангоми масалан маслиҳати ҳамдигарӣ истифодаи захираҳо оқилона истифодаи захираҳои тарафайн метавонем ки ба ин масъала низ як такон диҳем ҳам ҷиҳати таъмин намудани аҳолӣ бо барқ ёрдам мешавад ҳам содироти барқ ба даромади алоҳида барои мамлакатҳо масалан метавонад таъмин гардад. хуб ҳамон мубаллиғоне ки имрӯз нерӯи сабзро талқин мекунанд ва мо ҳам ҷонибдори рушду равнақи ин самт ҳастем рӯи масъалаи энергия барқароршаванда суҳбат мекунанд ва аз таҷрибаи хуҷанд мо метавонем гуфта ки водии Фарғона барои бунёди нерӯгоҳҳои бодӣ бисёр ҳам мусоид будааст. рушди энергияи бодӣ ва худи офтобӣ имрӯз як масъалаи хело ҳам мубрам аст ва дар тамоми дунё истифода бурда мешавад ва дар ҷумҳуриҳое ки дар минтақа мавҷуд ҳастанд қариб 320-330 рӯзи офтобӣ аст ва фикр кунед ки дар ин давра мо чӣ қадар захираҳои хуб дорем барои тақвият додани ин масъала. дар ҳақиқат имрӯз мо мебинем ки бо як суръати баланд истифодаи яъне ки ба истифода додани нерӯгоҳҳои хурди офтобӣ ё бодӣ дар худи минтақа дар дунё тараққӣ меёбад ва ман гуфтани ҳастам ки ин масъала низ бисёрам мубрам аст дар минтақа ва боз ин ҷо қайд кардани ҳастам ки дар ҷумҳурии ӯзбекистон истеҳсоли ман ҳамин батареяҳои қувватдиҳандаи офтобӣ мавҷуд аст ки метавонанд онҳо малакаи худро ба дигар давлатҳо низ талқин диҳанд истифода баранд ва пеш баранд ин масъаларо. боз ин ҷо мо як нуқтаи дигарро бояд қайд кунем ки ҳамин иқтидори энергетика гидроэнергетика дар тоҷикистон метавонад боз тақвият ёбад ва он тарҳҳои калонтарине ки мо дорем ва он тарҳое ки мисол дар ман ҳамин нақшаи оянда аст ба ғайр аз роғун дигар нерӯи барқи обии калонтарин ки дар тоҷикистон бояд сохта шаванд дар ин ҷо метавонанд давлатҳо ҳамгироӣ дар на танҳо се давлат боз давлатҳои дигари минтақаро низ аз назар берун набояд кард. Туркменистон аст давлати бақувват аст, Қазоқистон ҳаст, худи мамлакатҳои дигар ки Хитой мисол дигар мамлакатҳо Русия метавонанд бо ман ҳамин дастгирии молиявӣ боз тарҳҳои дигарро пиёда намоем. Бинед ки ҳамагӣ 8-9% иқтидори энергетикии Тоҷикистон истифода мешавад, боқӣ монда истифода нашудааст ва ҳоло ки масъалаи энергияи сабз бисёр мубрам аст, мо агар
ба намун сармоягузорони хориҷӣ таваҷҷӯҳи ин соҳа ба зиёд кунем онҳоро таваҷҷӯҳи онҳоро метавонем бо инро тақвият дод. Лекин масъалаи энергияи бодӣ ва офтобӣ ин амри воқеӣ аст ва фикр мекунам ки дар солҳои оянда бозам тақвият меёбад ва барои масалан ҳамин таъминоти аҳолӣ ва ғайра саҳми худро мегузорад. саломат бошед. хуб, дурнамои ҳамкорӣ ва ҳамгироии иқтисодии минтақавиро дар доираи эъломияи Хуҷанд чӣ гуна арзёбӣ мекунед? дар ҳақиқат инҷо бояд қайд намуд ки он роҳҳои нақлиётие ки имрӯз бо Қирғизистон кушода шуд ва бо Ӯзбекистон солҳои охир тақвият ёфта истодааст, байни минтақаҳо низ аллакай яъне ки парвозҳо имрӯз ба Сомон расонида мешаванд. ин аз он далолат медиҳад ки рафтуомад аллакай мавҷуд аст ва барои бозам тақвият ёфтани он ман мехоҳам ки боз ҳам зиёдтар саъю кӯшиш намуд. ғайр аз ин масъалаи гардишгарӣ яъне ки сайёҳӣ низ имрӯз метавонад такмил ёбад. бинед ки масалан мамлакатҳои мо он қадар ҳудуди калон надоранд ва сайёҳоне ки дароз муҳлат онҳо ба сафар мебароянд аз 3-4 давлат метавонанд дидан кунанд. ин шакли сайёҳӣ дар ҷаҳон хеле ҳам маъмул аст ва баъзан аз мамлакатҳо инро истифода мебаранд. мамлакатҳои ҳамҷавор ҳастанд. бисёр ин масъала дар осиёи шарқӣ, осиёи ҷанубӣ тараққӣ ёфтааст байни 3-4 мамлакат. масалан анамун ширкатҳои сайёҳӣ як хатсайр омода менамоянд ва сайёҳ аз он истифода мебарад ва барои сайёҳ зиёд шавқмандӣ он дар он зоҳир меёбад ки зиёдтар ба ҳамун давлатҳои гӯем ки аз дорои маданияту ва ё аз ҳам фарқкунанда. масалан хайр бо Ӯзбекистон метавонанд ворид шуда, ба Тоҷикистон ворид шуда, баъз ба Қирғизистон сафари худро анҷом диҳад ва дар инҷо се масалан маданият, се тамаддунро метавонад шахс шинос шавад ва ин барои шавқмандии зиёдтари ҷаҳонгардон метавон оварда расонад ва бинед ки мувофиқи омор дар давоми сол 100 миллион нафар дар дунё ҳамчун фаъолияти гардишгарӣ машғул ҳастанд ва аз ин масалан як миқдори кам рост мебиёяд дар минтақа ва метавонем мо зиёдтар онҳоро ҷалб намоем ба минтақаи худ барои гардишгарӣ. ин дар асоси ҳамгироӣ метавонад тараққӣ ёбад ва чун гуфтам тарҳҳои манамун электроэнергетикиро боз ҳам тақвият бояд дод. манамун сохтани гуфтем нервҳои обӣ барқии муштарак ва дар заминаи масалан иқтидори ё ки захираҳое ки ин он мамлакат дорад метавонанд мамлакатҳо байни ҳамдигар корхонаҳои коркар, корхонаҳои саноатӣ созанд. савдо беҳад масъалаи муҳим аст ва он метавонад тез тараққӣ ёбад. ҳоло он ки масъалаи сохтани корхонаю масалан ба истифода додани нервҳои обӣ барқӣ як давраи муайянро агар талаб кунанд, савдо метавонад тез тараққӣ ёбад ва баъди он қабули он гӯем ки эъломияҳо, кушода шудани сарҳадҳо ва дигар мо метавонем ки ҳамин савдои байнидавлатиро хуб тараққӣ диҳем ва намун рафтуомадро инҷо низ таъмин мегардад. чун ман ҳамин нархҳоро мо мебинем, нархҳо бештар дар хӯроквории маҳсулоти истеъмолӣ дар мамлакатҳо фарқкунанда аст. вақте ки рафтуомад пайдо шуда намун сатҳи нархҳо метавонад таъсир расонад ва мо хеле ҳам хурсанд ҳастем ки имрӯз ҷиҳати сиёсӣ масъала ҳал шуд ва рафтуомади байни мардум имрӯз имконпазир гашт ва он умедҳо ормонҳое ки мардум доштанд, хештаборҳое ки байни ҳамдигар рафтуомад надоштанд, ин аз ҳама асос ин аст яъне ки имрӯз пиёда гашт ва ман боварӣ комил дорам ки таҳти сиёсати хиратмандонаи сарвари муаззам пешвои муаззами миллат муҳтарами Валӣ Раҳмон боз мо ба анамон зиёд нишондиҳандаҳо мерасем, чун дипломатияи олие ки имрӯз роҳбари сиёсии мамлакат ба роҳ мондааст, боварӣ комил дорем ки моро боз ба хулаҳои нави мурод метавонад расонад. саломат бошед. воқеан эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ ки аз сиёсати хиратмандона ва дипломатияи бисёр ҳам баланду сулҳуҷӯёнаву инсонгароёнаи пешвои муаззами миллат бармеояд, имрӯз як даричаи бисёр ҳам
مهم و بسیار هم یک افقهای تازه همکاری منطقوی رو به بار آورد و طوری که در بالا قید کردیم یک از به مرحله تاریخی همکاری منطقوی سه کشور همجوار رو میتواند برساند و من برای شما برای اشتراک در برنامه عرض سپاس میگویم. بینندگان عزیز، صحبتی داشتیم با اقتصادشناس عبدالکریم قربانزاده در موضوع نقش اعلامیه خوجند در رشد اقتصادیات و سودای منطقه. تا برنامه‌های دیگر سلامت و سربلند باشید. خیر.